лайк, подписаться, видеоро поделиться кардан, фикрёхтонро дар комментария навистан. Анами дастгирии шумо мешавад бародаро. Ман анами қадар аз шумо мехоҳам. баъзе занҳои тоҷик, баъзе духтарҳои тоҷик аз баъзе мардҳода мардтаранд. ака 126 000 подписчик дорӣ, фалон рубли ҷамъ кунем, фалон қасум мешавад. 10 дақиқа ҳам зиёд нагузашт, мо алҳамдулиллоҳ спонсор пайдо кардем. ассалому алайкум. Шумо дар шаҳри Москва ё ин ки Московский област қарор доред ва ҳуҷҷатҳоятон тамом шудааст. Мехоҳед сарҳадро убур кунед. Пас мошинҳои мо дар хизмати шумо. Хати сарҳад Москва, Қазоқистон. Ба рақамҳои дарои навор буда занг занед ва мушкилиятонро ҳал кунед. Ва шумо роҳи сафед. ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Зинда бошед, дар куҷое бошед. Бародаро, ростига ман дина як видео мондум ва попросид кардам ва гуфтам ки ман мехоҳам хати ягон соҳибкор ҳамкорӣ кунам. Яъне мо мехоҳем реклама кунем. Як моҳа рекламаи мо арзишаш 180 000 рубла. Мо ҳамин 180 000 рубла дар як проект мо расход мекунем. ман барои худам пул нагуфтам, гарчанде ки ман метонистам барои худам бугум, барои ки мо ҳамкорӣ кардестем. ман уда реклама мекунам, омада 180 000 рубл мета. ҳолон ки ман метонистам ки бугум ки барои худмане ки ман гуфтаистам ки мо дар як проектмон ҳамаша дар последний копейк расход мекунем. ва бисёриҳо навистанд ки ана талбанда трам як мошенник, дилмон айтам монд, трам дурӯғгӯ будай. ман намедонам дар уҷа ман чӣ дурӯғ гуфтам ки мақсад мара талбанда мегӯянд. ин бародаро талбандагӣ нест, ин ҳамкорие. ва ҳазор раҳмат барои гапотон ки тошто навистен. ман барои худам донистам мисол чанд нафар ва чанд одам моро дастгирӣ мекунанд. ҳазор раҳмат. ва як чиз дига гуфтаниам, баъзе занҳои тоҷик, баъзе духтарҳои тоҷик аз баъзе мардҳода мардтаранд. ба хотири чӣ? Ба хотире ки вақте мо ҳамин видеонаворро пахш кардем дар YouTube, дар муддати 10 дақиқа ҳам зиёд нагузашт, мо алҳамдулиллоҳ спонсор пайдо кардем. яъне нафаре пайдо шуд ки ҳамин проекти моро гуфт ки ман дастгирӣ мекунам то ва дар ивазаш ман ӯро реклама мекунам. ин яъне ҳамкорӣ мо мешавад. ва будам бо нафарое ки гуфтанд ака, мисол бадтар нафарҳо пайдо шуданд, гуфтанд ки ака мо ҳамун мисол аз зулмо мераса, мисол намягум 100 000 ша 80 000 ша ё баъзе гуфтанд ака мо полня наму пула метемад. мақсад накабраш мо видеоро удалид ки мисол мо дидесем та талбанда исуса навистесем, мо да неприятня, барои ки мо тара ҳурмат мекунем. ва будан нафарое ки ҳазор раҳмат бо мегум, анами одамоида ки гуфтанд ака мо озираш наметонем ки тара 500 рубла ёрдам кунем, ё уишки 1000 рубл, уишки 10 000, уишки 5 000. аз он ҷумла занҳо ва духтарҳое буданд ки гуфтанд ака мо ҳам хеле асия даем, хайна мо 180 000 не 5000 рубли мисол метонем ки дастгирӣ кунем. ман агар ки бародаро ай подписчиком мехостум пул, ман мегуфтам ки муроҷиати ман ба подписчико бародаро кӯмаки шумо омада дар кор аст. ки ман ин гапа нагуфтам, ман хостум ки ҳамкорӣ қати як нафар бикунам, ки ҳолон ки урам кардем, алҳамдулиллоҳ пайдо шуд ду нафаре ки моро дастгирӣ мекунад. ва нафарое ки талбанда гуфтен, мақсад намедонам, ё баъзе одамо гуфтанд ки намешавад ки ҳамин пула худо дуе кор кунем. мешава бародар, ман корам кардестам ва ҳамин анамиам корай. мисол анамо 180 000 рубла мо дар проект мо расход мекунем ва дар уҷа ӯ бародара тавсия метем, маҳсулоти ӯро пешниҳод мекунем, шояд ягон нафар бихарад маҳсулоти ӯ, анамо пуле ки дар проекти мо расход кард метавонад ки бигира ва мо метавонистем ки ҳамон пула барои худмон бигирем, барои ки ин меҳнати ман буд. ман дар проектм даводав мекунам, расход мекунам ва ман метавонистам ки пула барои худам бигирам, ё мерафтам дар Дубай дам мегирифтам, ё дар Туркия, ё просто худам дар истифодаш мебурдум. леки ман гуфтам ки анами пула ман дар проект расход мекунам. ба хотири ҳамин бародарое ки 500 рубл 1000 рубл гуфтанд ки мо тайёрем та ёрдам кунем, ҳазор раҳмат бародаро барои дастгириётон. ман медонам бисёриҳо дар комментария ҳам навистанд, худтон бидорем бихонем ки ака 126 000 подписчик дорӣ, фалон рубли ҷамъ кунем, фалон қасум мешавад, мо ёрдам мекунем. ё фалони гуфт ки ака 1800 подписчик агар 100 рубли партоем 180 000 рубл мешавад.
бисёр буданд бародаро мехостанд дастгирӣ кунанд. Ҳазор раҳмати калон. Ва дастгирии шумо бародаро чия? Лайк, подписаться, видеоро поделиться кардан, фикрҳоятонро дар комментария навистан. Анами дастгирии шумо мешавад бародаро. Ман анами қадар аз шумо мехоҳам. Ҳазор раҳмати калон. Имрӯз хизмати анами мардуми камбағала кардестен. Ҳазор раҳмат анамичда. Ман хирсандам ки мисол гарчанде пули ман набоша, пули шумо ҳам боша, зато баробари шумо манам хирсанд мешавам ки худованд ами шанса мара додае ки ман анами кора ба воситаи шумо бикунам. Мисол ба суми шумову ман сабабгор шудам ки якчанд камбағал соҳиби якчанд чиз мешавад. Хизмати анами мардуми камбағала кардестен. Ҳазор раҳмат. дар ки ҷое бошен набошен бародаро, зинда бошен. ҳама вақт дар фикри падару модаратон бошен, дар фикри зану фарзандотон бошен. мақсад пул ки кор кардем рост ба ватан биёем. боқӣ дар амони Аллоҳ. Худованд нигаҳбон. мо барои проект мо спонсор пайдо кардем ва иншоаллоҳ мумкин баъдои 10 рӯз ё 12 рӯз намедонам ё 15 рӯз шумо бубинем ки мо чӣ кор мекунем. дар амони Аллоҳ. Худованд нигаҳбонтон бошад.